Тоҷикистон ба таври расмӣ ба изҳороти фармондеҳи нирӯҳои мусаллаҳи амрико дар Афғонистон посух дод ва онро беасос ва боиси таассуф донист. Ҷон Николсон, фармондеҳи нирӯҳои мусаллаҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, рӯзи 21 март дар як гуфтугӯ бо шабакаи хабарии BBC иддао карда буд, ки гурӯҳи Толибон дар Афғонистон тавассути марзи Тоҷикистон бо силоҳ таъмин мешавад. Дар изҳороти Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон, ки нимашаби 26 март ба нашр расид омадааст, ки душанбе ҳеҷ гуна машмулияти гурӯҳи Толибонро эътироф накардааст ва ҷонибдори ҳалли мусолиматомези қазияи Афғонистон мебошад. Дар изҳороти Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфта мешавад, ки Тоҷикистон ҳаргиз қаламрави худро барои иҷрои чунин амалҳо, ки хилофи равишҳои бунёдии сиёсат ва мавқеи усулии кишвар дар масъалаҳои сулҳу амният аст, ба ихтиёри кишварҳои дигар нагузоштааст. Генерал Ҷон Николсон гуфта буд, ки силоҳҳо аз марзи Тоҷикистон ба Афғонистон қочоқ шуда ва русҳо размоишҳоеро дар марзи Тоҷикистон барои муқобила бо терроризм баргузор карданд, ки онҳо миқдори зиёде аз силоҳ бо худ меоварданд ва вақте мераванд миқдоре аз онро дар маҳал мемонанд. Мақомоти марзбонии Тоҷикистон низ гуфтаҳои генерал Ҷон Николсонро рад карданд. Муҳаммаҷон Улухоҷаев, сухангӯи сайравсати нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, рӯзи 27 март дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ки чунин боварҳо, ки гӯё пас аз размоишҳои низомӣ ин силоҳҳо ба он сӯи марз интиқол дода мешавад, ҳеҷ гуна асоси воқеӣ надорад. Ба гуфтаи ин мақоми сайравсати марзбонӣ, дар ҳоли ҳозир тӯли марз ба Афғонистон зери назорати сарҳадбонон қарор дорад ва аз қочоқи маводи мухаддиру силоҳ ҷилавгирӣ мешавад.